таҳорат мекунам, як намоз ба намерасад, таяммум карда намоз хонам мешавад. яъне ин шахс таҳоратша то як вақти намоза қапида наметона, таҳоратш тез тез мешкана. чунин нафаре дар шариат соҳиби узр ба шумор меравад ки дар шариат аҳкому масоили худша дорад. савол инҷост ки инсон бо кадом узрҳо ва кай соҳиби узр ҳисобида мешавад. инсоне ки пешобуш тез тез меоя ва худша дошта наметавона, ё бодуш тез тез меброя, ё хуни биниш, ё хуни ҷароҳаташ қатъ намешава, ё зане ки хуни истиҳоза дора, бо ин хел узрҳо дар сурате соҳиби узр мешава ки узри ӯ дар навбати аввал як вақти намоза фаро гира. масалан аз аввали намози аср то даромадани вақти намози шом узри ӯ давом дошт. яъне дар тамоми вақти намози аср пешобуш масалан ҳамуқа миқдор вақти қатъ намешид ки бутона ба қадри зарурат таҳорат кунаву намозша бухона. чӣ гуна ба қадри зарурат ҳозир ман баён мекунам. яъне дар таҳорат фақат 4 аъзои фарзиша якборӣ шуста намози фарза бо сураҳои кӯтоҳ хонда тавона. агар дар тамоми вақти як намоз узри ӯ масалан пешобуш ҳамвора мечакид ва ҳамуқа миқдор вақти қатъ намешид ки бутона ба қадри зарурате ки гуфтем таҳорат кунаву намозша бухона, дар анами хел суратҳо соҳиби узр ҳисобида мешавад. соҳиби узр барои вақти ҳар як намоз таҳорат мекунад ва бо ҳамун таҳорат ҳар намозе ки мехоҳад метавона бухона. вақти намоз ки биромад таҳораташ мешикана ва замоне ки узри ӯ қатъ шуд ва як вақти намоза фаро гирифт дигар ӯ соҳиби узр нест. яъне пешобуш масалан қатъ шид, аз чакидан монд ва ҳамин тавр як вақти комили намоз гузашт, пас ӯ дигар соҳиби узр ҳисобида намешавад. валлоҳу аълам.